سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروز ویدیوی ما چیزایی که наличие هست، یعنی شرف و ساترکای زمینی لیتنی کدام نموداش یعنی برای فروش هست. امروز خواستم باز ویدیو کنم. بهت اسمس بسیار بیاد میپرسن که мондагӣ меҳмон сатро ёки дастафки 5 таш бепул ҳаст меҳолиям ёни ки не месабам шад. ҳоло ҳам ҳаст, давом додем духтуро. а 5 тук бола дастафки мо бепул ба тамоми шаҳри Россия. нархамон нарх духтуро. нигоҳ кунед шарфҳои инҳо турецки хеб метралаш. расветкош ба аҳамияти чихе расветкош беҳад бисёр ҷилои нигиноша нигоҳ кунед чихе фасони хушро калон калониҳо шарфҳои калон. якчанд намуд расветкаш аст. 13 намуд расветкаш аст. расветкае ки рӯи экран мебинед наличие ҳаст барои фурӯш. ҷилои нигиноша бани чихе хушро инҳо 100% турецки материалаш хеб беасар намфурдод. беҳад фасон. нархаш 700 рубл. агар шумо 5 та сатра гирид, аҳми видеои мо 5 та ягон масалан 5 та чиз гирид, доставкаш бепул равон карда мешавад ба шаҳри шумо. яъне 1 та 2 та 3 та 4 та ба худатон доставка пур медиҳед. а 5 та боло гирид, масалан именно 5 та не, а 5 та боло 5 тами 8 тами 10 тами 15 тами чанде ки гирид, яъне доставкаш бепул равон карда мешавад барои шумо. мунин сохту намуди яъне шарфо. ҷиба ҳаст бо шарфако. инҳош дубайский. инҳоя материалаш хеб бечор намудан ме расветкаш мод. михел звёздочка нигинакошай. нигинакош ҳамаш оригинал. бо шарфи дубай агуҷош мефаҳмем ки шарф дубайский. михел ҳама шарфи дубайский инда михел нишона яъне нигинакаш аст. материалаш аҷоибон материал. нигоҳ кунед апеш. ман ҳаракат мекунам ки живой видео мекунам барои шумо, барое ки хай апеш нишон медиҳам, мебинед видео живоянда бо чӣ хел суратанда бо чӣ хел. барои ҳамин ҳаракат мекунам ки ман фақат барои шумо бисёртар живой видео яъне кунам, баъд фурӯшам. ҳамин 4 расветкаш аст барои фурӯш 700 рубл. инам беҳад хушрӯ наст. мана этикеткаша нигоҳ кунед, этикеткаи дубайский. ҷиба ҳаст бо инҳоям шарфҳои дубайский. ана ин сета аввалаш 1200 рубл барои он ки инҳо духтагӣ тайёр. тагои манаш михе духтагӣ тайёр мегиред, сартамам хе кулола меандозед. инҳоя мана дубайский. яке аҷоибот фасони хушро гулош ахудаш, нигинош, ҷилош тамоман дигар. хе чизи қимат худашам маълум видеонда. мана сери банураш. калониҳо. калонишо нигоҳ кунед чихе калон. сета ҳамаям 1200 рубл. сета инаш бошад 1000 рубли духтуро. ман ҳамто шарф. инҳоям гулаш ахудаш. ҳамаш материалаш як, фақат ки тарзи духтанаш дига набуд. инҳо просто шарфи чоркунҷа ва бошад гирдакош кулоли фасон кардаги, яъне тагакои манаши духтаги. ами се расветкаш аст барои фурӯш 1000 рубл ваш бошад 1200 рубл. нархои пешина. доставка ба тамоми шаҳри Россия ҳаст. фақат шаҳри Россия ба мо равон карда метавонем. а 5 та боло доставки мо нархаш бепул равон карда мешавад ба шаҳри шумо. ҷиба аст инҳоям дубайский духтуро 500 рубли. материалош аҷоибот фасони хушро. инҳоям сатракои тайёр бетаккаша. материалаша нигоҳ кунед. пеш нигоҳ кунед чихе мулоим. мана калониш ба дараҷаш калониҳо. вақте ки ман чиз мефурӯшам ҳаракат мекунам ки дар бораи ҳамин чизе ки нишон медиҳам хушро пурра маълумот диҳам. барое ки як кас мебинад хушро мефаҳмад ки хай ин калон будааст ёки майда будааст, фалон хел нархаш будааст, фалон хел светош будааст. яъне ҳаракат мекунам ки ҳар як видеои ман барои шумо фаҳмо бошад ки бемалол ҳамин видеои бинед, тамошо кунед, баъд махқулатона скриншот кунед номерои имо ватсаби ман рӯи экран скриншот кунед, партоед номерои имо ватсаби ман ба. инҳоям сатракои дубайский хеб бедухтуро. расветка рӯи экран ба 7-8 намуд ба фикрам расветкаш аст. материалаша нигоҳ кунед хеб беб. гирдакошанда гипюраша кнопочни. беҳад мулоим материалаш. мулоими аҷоибот мулоимак. инҳо синтеткани хеб беб. ва расветкае ки рӯи экран мебинед инҳоям наличие ҳаст барои фурӯш. 9 намуд яъне расветка шудааст. мана калониша нигоҳ кунед. ин ҳамаш барои фурӯш ҳаст духтуро. 550 рубли. дубайский сатрако хеб беб. нигиндор пуштоша нигинашай. аз ман нишон медиҳам калониша.
размерша нигоҳ кунед чӣ калони хушрӯ иҳо майдаче короткини ё калони хушрӯ нигинакош ҳар ҷошанда михе нигинакои беҳа ҷиловдори хушрӯша анами сири цветени размераш анамин сатракои иҳоям бошад хеббе размераш калона как хушро барои духтаракои ёшам мешад барои калоноям мешад барои ки иҳо калон материалаш хеббе михе сердичка беҳад сарба приятне думаю ки кор мекунанд дар нои сеханда хай барои дар нои веянда кор мекунанд ҷои гарманда сатр мебанданд гирифта банданд хеббе масалан саро арақ намекунад синтетика баъзе ба аллергия медиҳад иҳо хеббе 100%. ҷиба ҳаст бо михе намуде ки лапша материалаш иҳо калон агруд поин 8 намуд расветкаша расветкаки рӯи экран мебинед наличие аст хоҳед пешкаши x грам бошед хоҳед наоборот грам бошед яъне кругликро пешкашам бошед материалаш лапша иҳо лапшаи ғафсни лапшаи яъне осенний летний ба мешад кушоди хушрӯа ана ду намуд дигар расветкаш бежави бирюзовый цветаш 550 рубл духтаро доставки мо аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон карда мешавад тариқи почти россия одаме ки дар шаҳри новосибирск метавонанд омада аз хона харанд ман хонабон фурӯшам магазин ба не ман хонаба савдо мекунам шаҳри новосибирск дар тарафи аэропорти шаҳри новосибирск яъне талмачова ҷиба аст инҳоям хеббе духтаро лапша хеббе нигиндорак ҳар ҷошан нигинашай кнопкаш беҳад мустаҳками нағз расветкаки рӯи экран бибинед наличие ҳаст яъне 6 намуд расветкаш аст барои фурӯш мана калониш скромне нигинаш калонаки яъне ҷиловдори хушрӯ ами расветкаҳош ҳаст барои яъне фурӯш ҷиба аз ҳамин шарфакои замокдор инам беҳад удобни сартон меандозед замокшо мегузаронед сартонба хушрӯ месад иҳош бошад ду намуд ами расветкаи мусулманский монги 600 рубли сери хе розови хоҳед шапкаши наброн бошед хоҳед амхе иксакрам бошед ғафсак иҳо сатракои мусулманский навистагӣ калифорния материалаш иҳо бошад лапшаи яъне нигинош оригинал нигиношо нигоҳ кунед худаш видео ба ҷилош маълум нигинош 100% оригинал нигинакои пластмассови не иҳо 600 рубли кнопочни гирдакош гипюр расветкаки рӯи экран бибинед наличие ҳаст яъне барои фурӯш ну намуд расветкаша духтаро расветкамо беҳад бисёр вибораш марҳамат скриншот кунед номерои мо ватсапи ман ба партои доставка мекунем ба тамоми шаҳри россия метавонед хай дусия касд шуда харидорӣ кунед барои ки доставка барои шумо бепул меғардад масалан шумо ба якта сатр дар кор бошад ягон дугонатон ки хоҳаратон ки ягон ёру дӯсто ки 5 та кара гирид як адрес ба доставкатони бепул равон карда мешавад иҳош бошад михе сатракои готови гипюрдор гирдаш бенигим материалаш яъне калифорния калониҳо гирдаш гипюр материалаш мулой макин нағз иҳоям кнопочни хоҳед пешкаши x грам бошед хоҳед наоборот грам бошед духтаро беҳад удобни сари ҳама ба зебандан мин сатр барои ки бисёр духтаро хонамда мегиранд беҳад сарба зебандан мин сатр расветка ки ҳаст яъне ман ҳозир видеоша карагӣ чихегом иҳо ба фикрам 100% аҳми расветкаҳо нест барои ки хай ин видеои пештараш буд ман ҳозир расветка ки ҳаст наличива барои шумо мемонам ки кадом расветкаҳош ҳаст марҳамат анми видеои мо вибор кунед расветкаш кам не рости расветка бисёр расветкаҳош нигоҳ кунед да намуд расветкаш аст бежавиша сиё розови почти ҳама расветкаш аст анми фақат вибор кунед анамин видео ки ман кушода видео карги барои ки анами расветка ҳозир наличиба 100% ҳаст барои фурӯш мана салима диялба чихел китфо мах
хушро. Инҷа ҳаст лапша зимнеҳо 550 рубли. Расцветкойки рӯи экран бинед. Иҳоям наличи аст. Беҳад удобни иҳоям сарба. Беҳад материалаш приятни назк дора. Мулоимак. Ами расцветкойки ҳаст. Ҳамаш ҳаст наличи ба. Расцветкаш беҳад бисёр вибораш. кадомиш маъқул скриншот кунед, партоид номерои имол ватсаби манба. Ина хоҳед кнопкаша пуштбон пошид, хоҳед амхе партофтон пошид. Пуштбакара поштан беҳад гулиҳои маҳкамии гармакак мекунад. барои ки ман расцветкаш барои шумо маълум шавад, ҳамешам хе кушодак партофта видео кард, яъне пешкош. Агар хоҳед кнопкаша пуштба, яъне пушти гардантон ба гиридан мешавад. Ми расцветкаҳо ҳамаш ҳаст наличиба. материалаша нигоҳ кунед, чӣ қадar мулоимаки нағз. 16 намуд духтаро расцветкашай. Мана калонеш. 16 намуд расцветка. Беҳад расцветки бисёр вибор. Мана чӣ қадar удобни сарба. инҷа ба ҳаст аҳами гипсо. хеббеҳо, гипсои хеббе, калифорния не хеббеш. барои ки ман худам хеббеша гирифтам. таги сарба хеббе сатра ё ки масалан шапочка боши хубтар. амин расцветка ҳамаш ҳаст наличи ба духтаро. сиёшам ҳаст. хеббеҳо. маҳкам гипс. гуфта ҳамина мегӯяд. бисёриҳо гипс мегӯянд, бисёриҳо манашка мегӯянд. ҳама ҳар хел росте. инҷа бас ҳамин сатракҳо инҳоям калони хушрӯ 500 рубли. тагурӯ инҳо калиф инҳо материалаш лапша, яъне лапши летниҳо. тунук зимни не летниҳо. вақте ки ман чиз мефурӯшам духтаро, ҳамин видео ба аҳамият дид. ҳамаша ман гуфта мегузарам. материалаш, намудаш, сохташ, духташ, нархош рӯи экран ба ҳамаша гуфта мегузарам. барои ҳамин вақте ки чиз мегиред, аввал аҳамият дид. нархош ба, яъне материалаш ба, сохташ ба, духташ ба аҳамият дид. баъд яъне харидорӣ кунед. инҷа ба ҳаст шарфҳои инҳоям лапша 400 рубли. иҳам калони хушро. ростиш сари чанд касанда дидам ҳамин шарфа беҳад хушро бастагӣ. бо сарба маҷойбот хушро мистодаст. ҳамин шарфҳои аднатоме. бисёриҳош хе як ранга нағз мебинам. цветкаш аҷоибот хушро. расцветкаш бисёр духтаро. ман ҷоба камаша мондам. нигоҳ кунед расцветкаша. вибор кунед анамин расцветкаҳоя. ҳама намуд расцветкаҳош ҳаст пачти амин. мана видео дорам. аҳми вибор кунед бо хубтар барои ки аллакай ҳаст хонаба наличи. инҷа ба ҳаст шарфҳои инҳо лапша ангорам гот. ғафс зимни. хе нигин дорак. сатракҳои тагаш калони хушрӯа. то груда. беҳад мустаҳкам нигинакош. инҳо беҳад гармакаки нағз. анами расцветкаҳош ҳаст наличиба. инҷа ба ҳаст аҳами сатракҳои нур. анами 6 намуд расцветкаш мондагӣ. расцветкаки рӯи экран мебинед. анимиҳо наличи аст. ин свет хаки. макабути баланд. неки материалаш ба дараҷаш гарми хушро мулоимак. мен яъне дастафки бепули мо 3 рӯзанда беҳад духтаро сатру мхе шапкадоро беҳад бисёр гирифтанд. аллакай получаткаранд. амин сеюм рӯз аст ки яъне борошна получатка росиянд. беҳад хурсанд шуданд. беҳад суханои нағз нависанд. гирифта хай суратошо партофтан, поштиам партофтан ки хай миннатдоршон расонанд ки материалаш хушрӯ, хай сохту намудашам хушрӯ гарм. беҳад хурсанд шудам ки хай чизакое ки ман яъне сатрои рӯи кардам барои занҳо хай маъқул шуд, писанд шуд. бо чихел қувват гирифтам. бо хурсанд шудам. бо гуфтам хай значит занҳо ба бисёр маъқул шуда бошад. боз яъне бо ҳаракат мекунам ки боз айн беҳтару беҳтараша барои занҳо яъне пешкаш кунам. инаш бошад бубоноша снимат кардам. шояд ҳамто ин яъне резинкаки гузарондагӣ дидед вайшай тугмашай. ами расцветкаҳош ҳаст. неки сафеда сиёш нест. яъне сиёш тамом шуд духтаро. сиёш нест айн сатр.
سیاه این فیولتیو بلند نیست دیگری سویتاش همش هست. امی فیولتیو بلند یعنی نیست، سیاهش نیست. دیگه ماندگی 10 نمود راسветкаш هست برای فروش. برای که ما های بیاد بسیار получат کردیم. اول آوردم بسیار دخترها به نرسید. گفتن получат کنید همین заказ کنید. گفتن با خیلی بسیار این صف заказ کردم. نکی با بسیار گرفتم با هست حالا هم برای فروش هست. اینا بیاد удобный нас. که خواهد که سطرکای کلاندار و محقول باشد مرحمت همه ها گرید. بعضی ها خیلی بوباندار گندم بینن. بوبان محقول نمیگویم. بوبانش هم تو времени. یعنی دیدید که توگمه با ریزینکا با گذراندگی میگرید سینمان میکنید میپرتایید. نگان جای ویش نیه. خواهید میکنید نخواهید سینمات کرد میپرتایید. لیکن بیاد گرمی ها. این راسветкای هم همش هست برای فروش. ویبر کنید محقول کنید اسکرین شات کنید پرتایید نمره ایما واتسابی منبع. من روان میکنم طریق پوچتا به تمام شهری روسیه. 5 توک بالا доставки ما بپول روان کردیم شد. 1 2 3 4 با доставки بپول نیست دخترا. برای آنکه 1 2 3 4 تا ما بپول доставкش روان کرد نمیتونیم. 5 توک بالا میتونید 5 تا بالا گرفتن گرید. 5 تا 10 تا 15 تا 8 تا 6 تا 40 فورد. یعنی ویبر کنید نکین 1 2 3 4 با доставка خودتان پولش میتید. 1 تا گرید доставка 300 روبل. 2 تا 4 تا 350 روبل. 5 تا 10 20 30 40 تا 100 штука доставка بپول روان میشد. بسیاری برای چی خیلی این پفتار گفتیم برای که دخترها فکر کنن که همین 5 تا شتوک بالا گرفتن ممکن نه یا که فقط این 5 تا شتوک گرفتن در کار نه دخترها 5 شتوک بالا گفته یعنی میتونید 5 شتوک بالا 40 فورد میگیرید 5 تا 6 تا 8 تا 10 تا 40 فورد نکن 1 2 3 4 با доставка خودتان платить میکنید. زمستان با بهت удобный нас گردنا محکم گوشا کتفا گرمکک میپاشید اتاکی کورتکاهاتون مثلا خیلی ویشه تخم کنه یعنی بلخکالشه میاندازید تاگی کورتکاها با یعنی اینجا بست انا من بامبوکوی من 6 نمود راسветка اینم بهت غفسککی گرمککی نغز برای زمستان تا груда محکم میکنه. материалши бенечки приятный нагз. کدام سویتش معقول اسکرین شات کنید پرتایید نمره ایما و واتسابی منبع. این ویدیو بازی میبینید چیزی که میبینید از سر تا آخر تماشا کنید. همه نمود سطرکای لیتنی زیمنی شپکه دار به شپکه شرف همه نمود هست. میتونید اسکرین شات کنید پرتایید доставка میکنیم همون که کدام که شهرنده باشید. اینها شپکه خطی یعنی شرفش دوختگی تایار من knopочный. من اینجا بدو تا knopочка میاندازید و یعنی میگذارانید و گردی سرتان با یعنی گردی گردنتان با تاپ خورنده میپاشید. این ستیلش یعنی شپکش پایانش میخیل مادهش میخیل میستد. 5 مود راسветкаш هست برای فروش میخیل ستیلش همین. Вообще ангора материалаш. Она срема делба. Как напишем игзране. Шарф кашем как гирди гарден таба таб мухране. Нана тайяр гарма как. Пешани ها محکم گوشام محکم. سویتشم بیاد سویتی خوش رو. هم به میزی بدن من سویتم. نه روزوی کشود نه روزوی بینور. نه منت سویت. як нече удобно шурує. اینجا باید لپشای تاییاره اینها بسیاره تاییاره که نقض بینم میگوین که ما با پشتنش آسان تر مرحمت کنید قطعه شپچکش اینها لپشه ها همه راسветка که روی اکران ببینید اینها هم نلیچی هست. همه ویدیو با اثر تا آخر میبینید نلیچی همش هست دخترها.
ки ба кадом расветкаш маҳқул скриншот кунед партои номерои имо ва себ манба доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск. Рости гап ҳама видеомада барҳо повтор кунам ки шаҳри Новосибирск андаму ман хонубон фурӯшам доставка кара метавонем фақат тариқи почта. Гуфта ман 1000 бор гуфта мегузарам. Хай бо духтаро мепурсам барои ҳамин чанд бора такрор мекунам. Бисёре мумкин хай фикр мекунанд ки чанд бораҳо такрор кардас. Не хай ку гузаронда мебинанд баъзиҳо вақти гузарондагино мумкин ҳамин гапи ман биё тамом вайшон ба барои ҳамин ман чанд бора гуфтам гузарам ки одамое ки масалан нав канали ман бимедарон одамое ки хай намедонанд барои ҳамин чанд бораҳо ман яъне гуфта мегузарам. бисёриҳо почтаи намедонанд тариқи почта чӣ хел бор гирим савол мешавад. тариқи почта боргирӣ тамоман қиин нест. аллакай бисёри занҳо донистанд ки чӣ хел тариқи почта бор мегирӣ. шумо кадом шаҳранда бошед шаҳратон масалан ҳама улица ба зиндагӣ мекунед ҳар як улица почтаи давлатӣ ҳаст. почтаи давлатӣ ин яъне почтаи давлатӣ ҳар як улица ба шуда наштака барое ки ин почтаи давлатӣ ҳар як почтанда номераша индекс мегӯяд 6 рақама индекс мегӯяд. анамон индексаш барое ки бора ройкуниба дар кор яъне номери ҳамон яъне дари почтае ҳисоби ҳамон почтае ки шумо мо улицаи зиндагӣ мекунед ҳамон почтааш ному фамилияи худатон шавҳаратон ки бора мегирад ному фамилияи ҳамон одам дар кор индекс почта номери телефон яъне вақте ки бор рафта расад шумо ба номератон ба смс мерад ки почта ба борат омад метавонед буромда ано почта мегирид боратона. бисёриҳо савол метиҳанд апа хони мо снимат яъне мо дига хонанда зиндагӣ яъне хони сниматанда зиндагӣ мекунем чӣ заказ кара метавонем ин почта ба фарқаш нест. шумо хони сниматанда мешинед масалан документатон ҳаст нест пропискатон бисёриҳо мегӯянд прописки мо дигаҷонда зиндагӣ мекунем ин тамоман яъне почта ба рол ба бозӣ намекунад барое ки почта документи шумо ба кораш не якумаш дуюмаш ки фарқаш не. масалан ман ҳозир яъне дига Новосибирсканда дига адресан зиндагӣ кунаму як ҳафта масалан дига ҷоба равам дига шаҳр ҳамон адрес бор заказ кара метавонам барои он ки унҷоба ман ба дар кор нема фақат индекс почтае метиҳам ному фамилияма метиҳам номери телефонма метиҳам ҳамонҷо ба рой кара мекунад яъне барои ҳамин ролва бозӣ намекунад. масалан хони сниматкариги шумо яъне ҳамонҷо ба зиндагӣ мекардиги шумо прописки шумо ё ки документатон ҳаст ролва бозӣ намекунад. почта ба мерид ман яъне ҳар як одаме ки бор мегирад номери бораша мепартам ана мумкин бора рафта получаткара мегирад яъне тарзи бор харидан бисёр савол метиҳад ма аввал бора гирем баъд пулаша метиҳме ё ки баъд аввал метиҳме мо баъзеҳо мумкин мо чӣ хел бовар кунем ки бора равон мекунед шумо ё мо чӣ хел платид мекунему хай бисёр саволо мешавад духтаро. аввал яъне платид мекунед 100% картаба перевод мекунед баъд отправка мекунем барои чӣ барое ки ман ҳама вақт ютубанда аллакай мана бисёр занҳо медонанд ман то инчоқа масалан бора ягон киса нафурсонда намондиам ё ки ягон киса фиреб надодиам барое ки хай ман ба ҳаққи кас дар корам не барои ҳамин ба сари баланд ман ҳама вақт видеомам мекунам бас яъне забони буроки ҳам гуфта метавонам ки ман то инчоқа ягон киса фиребам накардам намекунамам барои ҳамин ман ҳама вақт 100% ютубанда 100% смс ҳама ба ҷавоб метиҳам ё ки бораша усил накарда телефонаш ба ҷавоб надода ё ки телефонша набардошта ин хелам нест аст аллакай ҳама занҳо метавонанд. баъзеҳо якум бор почта заказ мекунанд бор заказ мекунанд то вақте ки борошона мегиранд ё ки намефаҳманд апа чӯба боромон номсоз ё ки 3 рӯз шавад апа чӯба наомад чӯба смс наомад ман мефаҳмонам ё ки то гирифтаношонад яъне то гирифтани бори одамо 100% яъне ҷавобгӯман. масалан бисёриҳо намефаҳманд бисёриҳо аллакай медонанд ки бор заказ кунанд апа ба проверка кунед чӣ почта омад ё ки ман мебинам ман мегӯям доставлено шуд метавонед буромда гирид почта барои ҳамин метавонед бе хавотир дили 100% пур ки метавонед заказ кунед ё баъзеҳо мегӯянд ки яктавал заказ кунем чӣ кани биёд сони бо далши заказ мекунем ман мегӯям хуб майлаш марҳамат заказ кара бенид барои ҳамин метавонед дили пур ки заказ кунед ягон каса рости фиреб намекунамам
бемалол ми сатрако ки виборкаргитонне рой мекунам ёки масалан ҷои дига сатр дига сатр ман ягонбор равон накардиам хай як бор нимбор ошибка шудагӣ бошад ани ман ёки айни харидор ё масалан харидор ин сатрем партону баъд якдам не инаша мегӯяд мумкин ман аввалаша мегирам як дута хе ошибка шудагӣ бошудам имина ман специально амин дига сатр ба дига сатра яъне равон намекунам агар вақте ки фурӯхтагӣ бошам ҳамин сатр ҳай гуфта фурӯхтагӣ бошам вақте ки бор чинсиям ҳамун сатр нест ми сразу менависам апа ҳамин сатратон светаш надодаст ҳамиҳо шай маъқул кунед мана марҳамат вибор кунед агар мебошад ҳамин як сатратона ман пулаша перевод мекунам обратно ҳамин гап шудагӣ одаме ки ҳама сатр гирдагӣ ҳамин гап масалан шудагӣ медонанд бисёр бисёр мешавад ҳамин корам барои ҳамин метавонед бемалол яъне заказ кунед ёки доставки мо ба тамоми шаҳр 8 рӯз 9 рӯз ба рафта мерасад барое ки ин почтаи давлатӣ бисёриҳо телефон мекунанд чанд рӯз ба доставка мегӯянд аш куҷо аша ва шумо куҷо ба ёки 8 рӯз бигӯи вай иқа қиин ин почта давлатӣ ин почти ман не духтуро агар масалан дасти ман бошад ман ҳамин рӯз фурӯшам ҳамин рӯз бурда дасти касба медиҳам барое ки хай چه خیلی گویم تا یک رفته همه آدم بارش گرفت مخکول شد تا یک کشات همش جابجا می این بند دلی منم یعنی خواتر که تا یک آدم باره گرفته مثلا یک اتفیتش بعضی می نویسن اپا هزار رحمت اپا ما پشتی مخکول شد با چه خیلی آدم خرسند میشد برای همین دخترها اول یعنی перевод карта بعد отправка مثلا من یک کس به باره فرسانم و مثلا یک روز به داتا فرسانم داتا تا یعنی почта гитанаша май ҳамон одам агуҷа мева масалан телефонаш бе ҷавоб натиҳад ёки телефонаш набардорад телефонаш куштагӣ бошад ман ҳиваи одамо ёфта наметавонам 100% барое ки мана 100% одамо ёфта метавонад барои он ки ман ҳама вақт ютуб ба номери ман аз сари ки ман яъне видеокарагӣ ҳамин номерам ҳаст ютуба ёки ман номерима то инчоқа тамоман дига накардиам буд якта дига номерам аллакай ҳама медонанд ва телефонима гум кардам ин дуюм номерам ба ватсап кушодам ҳар ду номери ман аз сари ки ман мана 2 сол боз интернет магазин кор мекунам якта номер яъне дута буд ва яш яъне гум шуд ин дуюмаш ин ҳар душ ҳама вақт рӯи экран ба буд духтаро ёки ман то инчоқа номерима дигаям накардиам агар масалан ман яксия фиреб кунам ёки мехе пули одамои гирифта ҳар саф номери ман не духтаро номери ман 2 сол боз анамин рӯи экран ба ҳаст 100% ҳама вақт номери ман связанда барои ҳамин бехавотир дили пуркӣ метавонед боротона заказ кунед ҳам лапша нигиндорак духтаро ҳамаш видеонда маълум намудаи сохташ духташ апеш ман видео кросиам мана нигоҳ кунед чӣ калониҳош кушодак мемайдами каротки мема ҳамша мегӯям барое ки як кас гирад хай таби дила шавад манам хурсанд мешам ки хай одам гирифт хай таби дилашон маҳқул шуд мегӯям неки манам неки ҳам боро вардам ҳашчи фурӯшам не духтаро манам ҳаракат мекунам ки хай як кас бор гирад таби дилаш гирад барои ҳамин ҳаракат мекунам ки яъне борои хушро гирам борои ки занҳо ба маҳқул гирам инҳо лапши ғафс не духтаро инҳои лапши тунук калон некин калони хушро инҳоям нигин дорад ҳама расветкаки рӯи экран бинед наличи ҳаст ми расветкаки бинед рӯи экран ҳамаш наличи аст мана калони чихи хушро инҳоям калони хушро аз гуруд поён худаш маълум видео бам каротки чихел мебиёду дарозо чихел мебиёд бахира бандид бо хушро мисад як қатак карад хоҳед манашка бо ин карам поштид анамин намуду сохту яъне духташ сари мадиалба чихел ҳамин номерои мана яъне сахранид кунед ватсапам мебурад скриншот каргиёторам инҷо партоед яъне нишона кунед рӯи ҳамин сатракое ки шумо вибор мекунед рӯяш би нишона кунед нишонакро партоед хай ҷавоб надодам масалан хай мебинам смс би ҷавоб медиҳам баъзеҳо ҳастанд ки занҳо ки ҳамин беист телефон мекунанд 10 бор 15 бор то 20 борам телефон мекунанд беист телефон мекунанд
хай як бор телефон гирид набаштам, масалан хай смс пафта монед, хай дастам холи шуд, масалан ёки телефон қапидам, смс ба обязательно ҷавоб медиҳам, барои ки хай манам бачи майдадор, аллакай ҳама медонанд манам бачи майдадор, хай медонед бачи майда ки хай камтар коркунӣ душвор, барои ҳамин ман хай вақтам холи шуд ҳаракат мекунам ки тез яъне ҷавоб диҳам. Инҳо Калифорния калон духтаро пешакош X инҳо калони хушро гирди сарба мепечондагӣ барои светош фаҳмо шудан барои мима кушод бафта нигоҳ кунед калон меша. инҳо ба дараҷаш калони хушро хушро расветкаш беҳад бисёр духтаро 18 намуд расветкаш именно тарзи поштанаш мехоҳед мепошед гирди сертонба тоб мухӯранед хоҳед инхе боли манатонба буровардам пошед калони хушро гирдоша кругли духтагӣ яъне расветкаки рӯи экран бибинед наличӣ ҳаст духтаро. тагин ба шапочка ҳам дар кор не худаш нигоҳ кунед пешкаш отдельно шапочка бо ин резинкаша ман нигоҳ кунед пеши дидед ранги шапочка мешавад. амахе хоҳед боли саратонки кругли мегиред, хоҳед гирди гарданатонки бикунед калони чихи хушро бо хай худатон чихел хоҳед бо мебандед. амахе гирди гарданатонки гиридам беҳад аҷоибот фасони хушро мешавад. расветкое ки нишон додам яъне ахона наличӣ ҳаст барои фурӯш. ҷиба ҳаст бо гармошкаҳои турецки 700 рубли. инҳо ҷойбот хушро инҳоям инҳо тагакҳои манаш духтагӣ тайёр. таги манаш духтагӣ тайёр. гирдакҳошон мехе губкаҳай тонки губкашай барои ки гирди мехе калатонба рӯтонба яъне кругли истад барои ки гирдаш кругли фасони хушро истад. инҳо 100% турецки духтаро упаковкашон бинед маъди ин туркия. инҳо расветкаш беҳад бисёр 13 намуд расветкашай вибор кунед кадом расветкаш махбус скриншот кунед партоед номерои имо ватсаби ман рӯи экран ва сахранид кунед мебурад. масалан бисёр промои телефон кунам гудок мекушанд сахранид кунед ватсабам мебурад нависид ватсаба духтаро беҳад мулоимаки приятни нағз ин сатракоям. анамин буд яъне имрӯза видеои мо духтаро дидед чихел видео бисёр намуд расветкаҳо ҳама намудаш ҳаст ҳамаш барои шумо. анамин буд имрӯза видеои мо боқӣ саломат бошед. доставки мо 5 штук боло ҳаракат кунед марҳамат вибор кунед ҳамаи видеои мо кадом расветкаш мақбул албатта скриншот кунед партои доставка равон мекунем. боқӣ саломат бошед.